ба иттилои масъулини саршади кишоварзии вилояти Хатон ин сол майдони киштии ғалладона дар вилоят 124228 гектарро ташкил дода аз заминҳои обӣ зиёда аз 50 центнери осил ба даст оварда мешавад бо мақсади беталаб ҷонварӣ намудани осили дар майдонҳои васеи ғалазор ва хӯроки чорво техникаҳои муосир аз ҷумла комбайнҳо ва дигар мошиналоти соҳавӣ сафарбар гардидаанд. дар баробари дигар ноҳияҳои ғаллакори вилоят дар ноҳияи дурдасти панҷ низ маъракаи ҷамъоварии осили ғалла ва захираи хӯроки чорво бо суръати баланд идома дорад. бинобар иттилои масъулини шуъбаи кишоварзии ноҳия дар майдони 4250 гектар гандум кишӣ намуда интизори онро доранд ки аз заминҳои корами обӣ зиёда аз 50 центнери осил ба даст биёранд. хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кишоварзони ноҳия аз ҳавои мусоид истифода намуда талош доранд ки осилро дар муддати кӯтоҳ ва беталаб ҷамъоварӣ намоянд. дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ намуна мувофиқи дурномаи тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 970 гектар ғалладонагӣ кишт карда шуда имрӯзо ҷамъоварӣ аллакай оғоз карда айни вақт дар деҳаи барзгарон мо қарор дорем 6 комбайни ғалладарав сафарбар шуда ғалларо ҷамъоварӣ карда истодааст. ҳосил хуб аст. айни ҳол дар саҳроҳои ноҳия техникаи ғалладарав фаъол буда дар баробари дарави ғалла коҳи он низ ҷамъоварӣ ва бандубаст карда мешавад. тибқи маълумоти масъулини майдони киштии зироати хӯроки чорво дар вилояти Хатон имсол ба зиёда аз 311744 гектар мерасад. илова бар ин дар ҳазорҳо гектар замини талу теппаҳо ва чароғоҳҳо ҷамъоварии гиёҳҳои худрӯи табиӣ бо ҷалби техника ва қувваи корӣ идома дошта алаф барои фасли тирамоҳу зимистон захира карда мешавад. ҷамъоварии хушоки дурушт ва алафҳои табиӣ хуб ба роҳ монда шуда барои захира ва таъмини чорво бо хӯрок ва алафҳои табиӣ омодагӣ дида истодаанд. дар ноҳияи панҷ низ ин раванд хуб ҷараён дошта хоҷагиҳои чорводорӣ ба ҷамъоварии алафҳои худрӯй ва захиракунии он машғуланд. мутахассисони соҳа иброз менамоянд ки захираи кофии хӯроки чорво барои рушди соҳаи чорводорӣ ва таъмини устувори истеҳсолот аҳамияти муҳим дорад. тибқи маълумоти оморӣ киштии зироати ғалладонагӣ ва хӯроки чорво яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзии вилояти Хатон ба ҳисоб меравад. ба назари кишоварзон истифодаи самароноти замин, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва ҷамъоварии саривақтии ҳосил барои таҳкими амнияти озуқавории кишвар нақши калидӣ дорад. масъулини соҳа таъкид мекунанд ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва ташкили дурусти корҳои саҳроӣ кишоварзони вилояти Хатон бахусус ноҳияи 5 метавонанд дар таъмини фаровонии бозор ва рушди устувори соҳаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоранд. холимуроди ниёзӣ, ғайрушоҳи мардон, намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи 5.